дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе бозии даври ҳаштякниҳоии Лигаи қаҳрамонҳои Осиё байни дастаҳои Истиқлоли Тоҷикистон ва Персеполиси Эрон баргузор шуд. Футболбозони мо рақобатро фаъол шурӯъ намуда, зуд бо ҳамлаҳои хатарнокашон ба дарвозаи бошгоҳи эронӣ хатар эҷод мекарданд. дар қисмати аввали бозӣ рақобат баробар ҷараён гирифт. ҳарду ҷониб борҳо имконияти голзанӣ доштанд. дар як ҳолат Ваҳдат Ҳанонов имкони хуби голзаниро фароҳам сохт, аммо дарвозабони тими меҳмон тӯбро дошт. ҳамин тавр нимаи аввали нерӯсанҷӣ миёни Истиқлол ва Персеполис бо натиҷаи мусовии 0-0 хотима ёфт. дар пайти дуюми набард Истиқлол каме услуби бозиро дигар кард ва бештар ба қисмати муҳофизат такя намуд. гоҳ-гоҳ ба ҳуҷумҳо мегузаштанду ҳуҷумҳои шогирдони Левченко хатарнок буданд. қисми дуюми дидор футболбозони мо хеле хуб ҳимоя мекарданд. дар ҳоле ки мухлисон дар андешаи қисматҳои иловагии вохӯрӣ буданд, футболбозони Персеполис аз як вазъият самаранок истифода бурданд. як иштибоҳи ҳимоятгарони Истиқлол дар дақиқаи 92 сабаб шуд ки эрониҳо ба пеш бароянд. Маҳдӣ Торабӣ бо як зарбаи худ дарвозаи Муҳриддин Ҳасановро рахна сохт. ин як гол тақдири бозиро ҳал кард. ҳамин тавр Истиқлол ҳунарнамоиро дар Лигаи Чемпионҳои Осиё 2021 хотима дод. Персеполис бошад ба даври чорякниҳоӣ роҳ ёфт. бояд ёдовар шуд ки ин бошгоҳи шаҳри Душанбе дар мусобиқот ҳунарнамоии арзанда нишон дод. дар марҳилаи гурӯҳӣ дастаҳои пурқуввати қорра ба мисли Ал-Ҳилол, АГМК ва Шабоб Ал-Аҳлиро пушти сар гузошта аз мақоми аввал ба даври плей-офф баромад. дастгирии мухлисони тоҷикро низ ёдовар шудан айни муддаост. хурду бузург, кормандони касбу кори гуногун, дӯстдорони футбол аз тамоми манотиқи кишвар баҳри дастгирии бошгоҳи Истиқлол ба варзишгоҳ омада бисёр як мухлисии самимона намуданд. бо шиору овезаҳо ва шеру сурудҳои илҳомдиҳанда ба футболбозон як нерӯи дигар зам карданд. ситоди мураббиён, роҳбарият ва ҳайати бозигарони Истиқлол ба ҳар як мухлиси худ миннатдории бепоён иброз менамоянд.